боби 11 хонандаи азиз, мо қаҳрамони худро дар хонаи Шамсиддинбой Язнай Сайҷолиево гузошта ба сари тақдири падари Зубайд ва бародари ёдгор баргашта будем. зеро онҳо низ аз қисмати падару бародаронаш дар ташвишу изтиробанд. Ин ду фирори ёдгору Зубайд бахт баргашта дар ҳамин хона анқариб ба дасти намояндагони ҳукумат афтода буданд. хайрият тақдирашон баландӣ кард, аммо қиссаи шӯрангези Шамсиддинбой соҳибхона аз қисмати Суҳроб ном ҷавони Суҳроб ва дилбастани ӯ бо духтари Бойқубодонӣ аллакай ба хонанда арҷманди мо шинос аст. онҳоро ба сукут оварда буд. аз ин рӯ зарур донистем, ки хонандаи азизи худро боз ба ҳузури Шамсиддинбою меҳмононаш бубарем. ака, оё дигарбора бо Суҳроб вохӯрдед ё не? аз соҳибхона пурсид ёдгор, ки таваҷҷӯҳаш ба ин ҷавонмард хеле зиёд шуда буд. бале додар, ҷавоб дод Шамсиддинбой. бори ягон 2-3 ҳафта пас аз ҷорубқул аз ҷаноза бармегаштам, ду низомпӯшро дидам, ки савори аспҳои бардам буданд. дар китфашон камон, дар миёнашон шоф доштанд. байнашон ҷавонмарде мерафт, ки ҳарду дастонаш ба аспон баста шуда буд. бидидам, ки ин ҷавонмард Суҳроб аст. пеши роҳи саворонро гирифтам. ин ҷавонро куҷо мебаред? пурсидам аз онҳо. ин одам душмани ҳукумат аст, ҷавоб доданд онҳо. ба балҷувонаш мебарем ва ба маҳкамааш мекашем. бародарони азиз, хитоб намудам ба саворон, метавонед як дақиқа сабр кунед ва ба гапам гӯш диҳед? онҳо лаҷоми аспҳояшонро кашида имконият доданд, ки давоми гапамро бигӯям. ан ҳамин хона ба деҳамон расида будам. хонаи ман аст. дар дил қасам хӯрдам, ки агар одами хоҳ шинос ва хоҳ бегона аз назди хонам гузарад, намегузорамаш, ки як пиёла чойамро нохӯрда равад. яъне чӣ гуфтан мехоҳӣ? пурсид яке аз онҳо. медонӣ, ки шумо ҳам ташнаеду ҳам гурусна. авлиёи магар, гуфт ҳамон мард, ва ҳарду хандиданд. рости гап аз боиси ҳамин лаънатӣ Суҳробро нишон доду луқмаи нон ва қатраи обе баដាҳон набурдаем. ин тавр ки бошад, аз пушти ман биёед, ҳам таом мехӯрем, ҳам чой менӯшед. онҳо лаҷоми аспонашонро ба сӯи ҳавлии ман гардонданд. дар тақдири Суҳроби бахт баргашта ҳарду писаронам дар хона буданд. давида рафта аспҳоро ҷилавдорӣ карданд. ҳарду савор аз аспонашон фуромаданд. бандияшонро дасту по баста рӯи ҳавлӣ партофтанд. бачаҳо саворонро ба ҳамин ҷои нишастамон, ки ба қабули меҳмонон доим тайёр аст, гирифта оварданд. бачаҳоро хона дароварда фаҳмондамашон, ки ин банди Суҳроб аст, лекин доду ғирев набардоранд, то намояндагони ҳукумат шиноси ин хонадон будани ӯро нафаҳманд. назди меҳмон зуд дастархон кушоянд ва таом биёранд. қамардин дастархон кушод, да як табақ шӯрбаи сергӯш оварда монд. меҳмонони азиз, гуфтам ба сарбозон, вақте меҳмонон ба табақ нон майда мекарданд, ҳамин банди ҳар кӣ бошад аз насли одам аст. чӣ мефармоед? хӯрокашро бурда ҳамон ҷо диҳам ё оварда дар пеши назаратон? садқаи хӯрок кунад ӯро, гуфт яке аз сарбозон, ки нисбати ҳамроҳаш бузургтар менамуд. бигзор аз гуруснагӣ бимирад, чизе надиҳед ба ӯ. ин бахтбаргашта чӣ гуноҳе кардааст, ки гирифтори азобу уқубат шудааст? пурсидам ман. ба ҷони мир қасд кардааст, ҷавоб дод ҳамон мард ва илова намуд. гуноҳ аз ин кабиртар мешавад магар? бародарон, хитоб намудам ман, аз афту андом ва лаҳҷаи гуфторатон пайдост, ки ҳардуятон аз одамони балҷун ё хоҳарингед. дуруст фармудед, ҷавоб дод ҳамон мард. ман аз шаҳри балҷун ва ҳамроҳам аз деҳаи баҷгакон аст. хеле хуб, гуфтам ман. он маҳбуси бечора аз куҷои ховалингу балҷувон аст? он рӯсиёҳ аз бойбачаҳои деҳаи шугнов аст. пас ӯ ховалингӣ будааст? гуфтам ман. бале, ҷавоб дод мард. набошад ҳарсиятон мардуми як санговед? гуфтам ман. ҳамин тавр аст, ҷавоб дод сарбоз.
акнун бигӯед ба ман ки ҳамин кушбегӣ ё бо ифодаи шумо мир аз куҷост? Агар чӣ медонистед, там боз пурсидам ман. кори шумо чӣ? Акнун ба расмият даромада маро шумо гуфт. Сарбоз: аз ҳар ҷое бошад мир аст. хуб мир шуда мулкамонро то кадом андоза обод гардонд? Ба мардум чӣ некиҳо кард? ҷасурона суол додам ман. некияш ҳамин ки шӯришро пахш намуд, ҷавоб дод сарбоз. мардум шӯришро аз адолатпарварии мирону ҳокимон бархезонд ё аз ҷабру зулми онҳо? боз суол додам ман. ака, гуфт сарбоз, ман ба ин суоли шумо ҷавоб дода наметавонам. он ҳокиме ки шумо ҳимояш мекунед одил аст ё золим? ҷуръатам дам ба дам зиёд мешуд маро. ба ин ҳам чизе гуфта натавонам, ҷавоб дод сарбоз. акнун худро пеши назарореду бигӯед ки дар шӯриш мардуми балҷувон, кангурт, ховалинг бисёр қир шуд ё манғит? дар гуфту шунид қариб ки ман худро ғолиб мепиндоштам. албатта ака, мардуми балҷувону ховалингу сарихосору кангур бисёр қир шуданд, гуфт сарбозе ки то ба ин дам хомӯш буд. ин ҷавобат ҳаққонӣ истодар, гуфтам ман. аммо аз шӯриш чанд моҳ гузашта бошад, ҳам аз деҳаҳо гурӯҳ одамон бародарони мову шуморо ба баҳонаи шӯришгар ҳар рӯзи бозор бурда дар лаби дарёи Сурхоб ваҳшиёна ба қатл мерасонанд. ҳоло он ки шӯришгарони ҳақиқӣ бештаринашон ё фавтиданд ё аз ин диёр фирор карданд. аз мурдани бародарони мову шумо амалдорони манғитӣ завқ мебаранд ва рӯҳу ҷони тоза мегиранд. кунангу номуси ватандорӣ ва миллатпарастии мо? мегӯед ки ин ҷавон қасди куштани мирро доштааст. мир кист? як одами палиду золиму дайвусу мардумозор. аҷаб ҷавонмардӣ ва танпарвару миллатдӯст ва бо дилу гурдае будааст ин банди шумо, ки қасди куштани он мири маълумро кардааст. шумо бошед ӯро аз роҳ дошта дасту пояшро баста ба ҳузури мири маълунатон мебаред ва мегӯед: инак тӯмаи навбатиатон. боз як бародари худро барои куштан овардем, бигиреду хунашро бимакед. ба нодонии мо шумо андаруни дил механдид мир. ҳар рӯз даста ёру бародарон хешу таборони моро чун аждаҳо ба коми марг мекашид. ҳамаи инро медонем ва мебинем мо, аммо лаб ба гуфтор фурӯ мебарем. андаке амалдорамон дар ин куштор худамон ба мир кӯмак мерасонем. ин хел намешавад, додарони азиз. мерасад рӯзе ки рӯямон ба аҳлу аёл ва бевафои фарзандони он кушташудагон бармехӯрад. оҳу уболашон мезанад моро. ака, ба сухан даромад сарбозе ки ба сол бузургтар буд. мақсадатонро бигӯ. ҳамин бандиро ман мешиносам. ба ҷои ҷавоб гуфтам ман. агар ӯро бурда ба дасти он ҷаллоди маълум супоред, чӣ қадар мукофот мегиред? ҳеҷ чиз баробар ҷавоб доданд онҳо. агар ӯро ба ихтиёри ман супоред, мукофоте мебахшам ки ба тамоми солҳо дар хидмати мир буданатон баробар меояд, пешниҳод намудам ман. ака, ончунон моро фаҳмондеду насиҳатамон кардед. агар ин акам розӣ бошад, сарбози бузургтарро нишон дод. сарбози хурдӣ: бе ягон мукофот таъма ба шумо месупорем. ман розиам, ҷавоб дод сарбоз ба сол бузург. не бародарон, гуфтам ман. бар эвази ин некиятон ки нисбати бародархонди ман равон медоред, он чунон ҳадия бахшиш мекунам ки дар умри саратон надида бошед. ҳамоно ба писаронам фармудам ки рафта соҳроби амакашонро аз банд раҳо созанд ва инҷо оварандаш. соҳроб бо дасту пои озод пешопеши бачаҳо ба сари хам гӯё гуноҳе карда бошад наздамон омад. қамардин фармудам ба писарам: як офтобобу сачоқ биёр. ба дасту панҷаи амакат об рез, то аз гардану чанги раҳ тоза шавад. баъд аз шустушӯ соҳроб ҳамчунон бо сари хам, шояд аз маслиҳати ману сарбозон хабар надошт, ба суффаи таги айвон омада нишаст. қамардин дарҳол наздаш як табақ шӯрбо оварда монд. қамардин додарам, хитоб кард соҳроб: ниҳоят ташнаам. як коса оби чашма биёр, то ташнагиамро шиканам, баъд таом мехӯрам. қамардин давида рафта аз кӯзаи наве ки хоҳараш
навакак аз чашма оварда ба суроб дароз кард. Обро харисона нӯшид суробу боз ба Қамардин нигариста гуфт: додарам бошад, агар аз ҳамин об боз як коса биёр. Оби чашмаи деҳаи сафедорак басе ширин буда, илова бар ин ниҳоят сард аст. ҳар толиби он як коса обро 2-3 маротиба дам гирифта менӯшад. маълум аст, ки суроб баргаштавақт сахт ташна будааст, ки ба якдам 2 коса обро нӯшид. акнун ба таомхӯрӣ шитоб накун ва андак биист, маслиҳат додам ба суроб. дар акси ҳол меъда дард мекунад ва азобат медиҳад. маслиҳатамро гирифта қариб баъди ним соат ба ошомидани хӯрок шурӯъ намуд Суҳроб. ҳар ду сарбоз хоҳиш карданд, ки рухсаташон диҳам, то роҳи балҷувонро пеш бигиранд. не бародарон, ҷавоб додам ман, то ҳадияи ваъдагиро пешкашатон насозам, иҷозати рафтанатонро намедиҳам. ҳамано даст ба бағал кисаам бурдам, 2 ангуштарӣ ва 2 кулӯлатиллои 10 мисқоларо берун оварда наздашон гузоштам. духтарамро фотиҳа карда будам, ки ангуштариву тилловориҳо аз бозори балҷувон харидам. ангуштариҳоро ба ҷиҳози духтарам ҳамроҳ кардани будам. тилловориҳоро ният доштам ба заргар диҳам, то барои духтарам душвор бисозад. ташреҳ додам ман: насиби шумо будааст ҳама ин. аз шири модаратон ҳалол ба шумо мебахшам. бародари азиз, гуфт сарбози бузургтар, агар барои духтаратон гирифта бошед, чаро ба мо мебахшедаш? бародарон, ҷавоб додам ман. аз ин одам Суҳробро ишора кардам. дар зарурат ҷонамро дариғ намедорам. ташаккур ба одамгариву ҷавонмардиятон, гуфтанд сарбозон ва иҷозати рафтан пурсиданд. шумо ҳам дар ҳаққи он одам Суҳробро дар назар доштам ҷавонмардӣ кардед, изҳор намудам ман. аз ин рӯ ҳаққи зиёфати калонро доред. ҳамин зиёфат набуд магар? ҳайрон шуданд онҳо. ин зиёфати саридастакист, гуфтам ман. шаб меистад бароятон, ки як бори ширбозро забт мекунам.